президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 16 март бо имзои фармони рақами 362 фармон дод ки ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ то 1 январи соли 2023 мораторӣ эълон карда шавад. ӯ аз ҳукумат хост то дар муддати 1 моҳ санадҳои меъёрии ҳуқуқии худро ба фармони мазкур мутобиқат гардонанд. хадамоти матбуоти президент дар як шарҳи вижа гуфт фармони Эмомалӣ Раҳмон дар бораи то соли 2023 таҳти мораторӣ қарор додани тамоми намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ бо мақсади дастгирии давлатии фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ, фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷалби сармоя, ташкили ҷойҳои корӣ ва кам намудани санҷишҳо ба тасвиб расидааст. гуфта мешавад ки бар асоси фармони мазкур қонуни вижа таҳти унвони дар бораи мораторӣ ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ қабул карда мешавад ки он муносибатҳои вобаста ба мораторӣ эълоншударо танзим мекунад. ҳамчунин қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқии татбиқи мораторӣ ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкориро муайян намуда, тартиби татбиқи мораториро муқаррар ва ҳуқуқи манфиатҳои қонунии субъектҳои соҳибкориро ҳифз менамояд. татбиқи муқаррароти қонун дар давраи татбиқи мораторӣ ба санҷишҳои амали муқаррароти қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ боздошта мешавад. аз натиҷаи татбиқи мораторӣ ба санҷишҳо мақомоти ваколатдори давлатӣ оид ба сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии мониторингӣ татбиқи қонунгузории мораторӣ ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкориро татбиқи тартиби муқаррар гардида гузаронида, аз натиҷаи он маълумоти таҳлилӣ манзур менамояд. прокуратураи генералӣ назорати риоя ва иҷрои қонуни мазкурро амал менамояд.